салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анаме хеле як дамлама тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст картошка, пиёз, помидор, сабзӣ, карам, гашниш, укроп, чеснок, гӯшт ва равған. Равғанро мо ба деги хунук меандозем. Аз болояш агар хоҳед равғани гов, гӯсфанд, кадом намуде ба шумо маъқул аст, ҳамон хел меандозед ва аз болои равған гӯштро меандозем. гӯштро ки андохтем, пиёзро мо ба ҳамин шакл реза мекунем, камтар калонтар. пиёзро низ аз болои гӯшт ана ҳамин тавр меандозем. камтар намак ва переправа мепошем. баъд аз он сабзиро бо ҳамин тарз реза карда аз болои пиёз меандозем. баъд аз сабзӣ картошкаҳоро гирифта ана ҳамин хел каме калонтар реза карда меандозем. каме намак ва каме переправа мекунем. чеснокҳоро аз байнашон дубулакӣ карда аз болои картошка меандозем. баъд помидорро ба монанди пиёз ана ҳамин тавр реза мекунем ва ба болои картошкаҳо меандозем. мо капустро пешакӣ қабатҳои болояшро ҷудо кардем ва қабатҳои хурдашро гирифта боқимондаашро ба ҳамин тарз реза карда ба дегамон меандозем. баъд аз он каме намак пошида ва каме переправа мепошем. баъдан гашничу укропро каме калонтар бо ҳамин тарз реза карда аз болои капусти резашуда меандозем. қабатҳои болои капустеро ки мо гирифта будем ана ҳамин тавр мепӯшонем. нағзакак дегамонро мепӯшонем. баъд аз он 2 стакан обро мо ҳамроҳ мекунем, оби хунук, ва дар муддати 1-1.5 соат даҳонашро пӯшида мепазонем ва хело ҳам мулоим мешавад. картошка сабзӣ ва хело ҳам бомазза аст. ана ҳамин хел мулоимак, гӯшташ ҳам хеле мулоимак мешавад. дӯстони азиз, ба канал подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед, ҳатман тайёр кунед, бомазза аст. хайр.